вагон 2011 CRD 126 98000 кисам бо савдо мешад. номери телефонашона хай поин ба несиста мемонем. намудои обшивка, ду электропакет, центр замок, переключатель, боковинка, намудои салон, спальникаш ҳаст. Пробег 42000 нишон дод. Инҷа кондитсионер, обогрев сидений, обогрев боковинка, противотуманка, скорость механик 5 таи. Манин белкаш. намудои баллон, протекторош този нав. Чалика гуфтан 6 та баллон напа нав гуфтасан. 6 та баллон нав. Мана 6 та баллон нав гуфтасан. Мана 6 та баллон дидосим протекторош този нав аст. 6 та баллон този нав. Худохах мана. ҳатман ҳозир маълумотшо бо фурагӣ мегирем. намудои фари пушт мана. Фари пушт барои фарқият 2 эхела, соним эхела. ҳай бентон канош маъқул бошад. Декон. Хулас. баллонои пушт, запаскоҳош. Дам нест ҳозир. Запаскоҳош кади топа този нағз мана. баллонои пеша мана. Чихлики гуфтан топа този мана. Протекторои дандонош дидостон. О маълумота додан ки моторни отсек ранг шудагӣ не, яъне ки мотор тоза дар ҳолати хуб қарор дорад. мана моторни отсекаша дидосем. ҳама ҷо тоза, ягон рӯған ва эсёсу гупкоро нест. агар сарфан равиту мана бояти дига бирка барои знатако, яъне ки медонистиго. мана ин намудои тарпеда. маълумотро ҳозир такрор мекунем. CRD 126 2011 98000 кисам квартир 2 вагон 990 0019 метавонед занг занед савдо кунед гиред.